акмерам мағариби дина билет харидам парвоз дорум ба қариби камтар ваҳмут аста дил акчи меша ҳаётум яке мен то қапанам кеметия ба наҷотам падару модар нестай апаву хоҳарам нестай уча дар хӯрникиҳо бачаите кор кадестай ки оилам хор нашава ба суме казор нашава дайни пиришонам падарам бемор нашава мазобам ки кашм за толай масерай отам ба сари баланд гуфтай бачаи машерай ҳами қашмада басай табассум кардай хоҳарам дина сумравон кардам мошин харидай додарам айдам зиёд мешам ма хушбахттарин мудамум занг мезанам хонамон бихон мегум дад додарам малишав занг мезанам салом бигем ба падарам дунё ту фақат зулму азобам доди ғариби тану ҷисму ҳаётамро сӯзонди ман танҳо аз ин дунё безорам мо дилгирам бехудо азизамро мебурдан ман мемирам чанд сол гаштум омадум оғӯш кардам учаҷона падарам ба ханда гуфт шер бачам шидай ба зана шам кардам ай падарам бромадам пеши рафиқо хандида чахчах карда прогулка кардем то боло да ҳамо кӯчаи боло ма дидум ӯи дарозша шам кардай мо ба ҷоше дидум қомаде ба нозша ай худ терум намера